Jadidu Records. Киҷо сар кунам бугу корои тера ис накадам омадани пай қадамои тера китобера ки коротай ҳози камтар мехонум мад магирим за жока китоба месӯзонум да саҳифаи якмуш якм дидор мунай бисту якм шаб бихонум чизе ки дар кор мунай саҳифаи бисту як саҳифаи пурай дардай ба дастҳои ларзон навистам ранги саҳифа зардай динашав ганда алам ка дилим нашидаронум мегум ки номи китоба созай аромак бимонум мегум да якинчи китоб бикашим расми тера расом наметона дарасам бикаша чашми тера рости айтема гирехтам бояд мехондум китоба камтарак ба худ нестам хурдам шишаи шароба аввало бахшиш киёзи мерасам қабилата фақат модари пиртам не аввал сар мекнум апата аввало апатагон бад хоари майда гита ба унаву қанчиха ки шаво берум бурда гита акаи беномустам ки нагириф пеши рахта бад унаву мурғера ки шикоф кадак тахта унаву акаотам ранги хоар медонанта агар вақтиш биякуам уа медозанта ланат ба аму касе ки гапош дуруғ боша ҳақиқатам мегапасан агар чишмош сирғ боша як дусра тайёран мехонум саҳифаи бисту якша қисми болои варақ мехонум ози то такша хиёнатой кадаша рӯзи айма рафташа вақтҳои охир чӣ хақатин муомила кадаша карочи аввало як рӯз занг намезадм мемурдак то овоз ман намефаҳмид ягон чӣ намехӯрдак то бегара занг мезад вақтҳои ма будим корда мебромай кор занг мезадм ва соатҳои чорда мегуфти га занг намезанӣ гуфтам ма тарсидм ту делта нагирифти ма ай ҷуръат пурсидам аҷоиб дихтарак буд ханда мегириф гапошта ҳаёти хидмат медидам ма дуруни чишмошта рӯзҳои хиш дорим хатиш чӣ ха фаромӯш кунам мефорам ранги пешина як борак оғӯшиш кунам ҳис кунам як борак хат ягар мии дастоша ҳамеша ма ёдаш мекунам буда ки ҷое бошам номи ма ҷамъи номуш баъди баробар холие дилим ҳолям ба умеди интизори дӯстдорие ғамош бевафо нестай мара тоқа намондак бевафои хидиш кард рафт ҳаёт ма сӯзондак те илтимос зарае дӯст бидорӣ насӯзон дардат гузашай дуруни дилома то устухони китоба сайфаоша соло хонум буд намеша китоба хича сӯзонум дардош нобуд намеша.